Ассалому алайкум, бо шумо Маъмурҷон Суванов аз канали Маъмур Азия. Имрӯз панҷшанбе қарор дорем дар панҷшанбе бозори ноҳияи Калхозобод. Дар ин видео сёмка кардем қои калон, қои средни барои бастан нархномаи беҳтарина пешкаши шумо мегардонем. Видеоро то охирша тамошо кунед. Агар шумо дар канали мо меҳмон бошед, обуна шавед. Фикри худтона дар комментарий монед. Дастгириро фаромӯш накунед. Рафтем. Мана сар кардем. Ай буқо иш 14000 будааст. Буқои Калхозобод 14000 нархш. 11500 када? 12700 бозор нарх кадааст. Буқои Калхозобод. Часкаи зархез. Часкаи зархез. Калхозобод. Мана ай хафош. У калониша чанд кад бозор? 14. Наи бо калонтарш нархш 15000 будааст, бо савдо мешава. Бозор то 14000 нарх кадааст. Ишам моли зархез Калхозобод. Бародарони зархези лайкоро фаромӯш накунед. Мана буқаи навбатӣ пародаш соз мана. Пародаш тоза будааст. Нархи 16000, 16000 бозор оли чӣ накадааст. Оли нав бозор даромадага бароямқа бозор конкретно нарх кадагӣ нест. Мана буқа. Мана буқаи навбатӣ, буқаи калон. Нархш 12000 будааст, бо савдо мешава. Бозор то 11000 нарх кадааст. Ай қафошам нишон батед. Мана мана буқаи навбатӣ, буқаи зоттор. Миёнаш дароз, пародаш соз будааст. 10000 гуфтеста, бо савдо мешава. Бозор паталокш 88 нарх кадааст. Паталок 88. Мана буқаи навбатӣ, буқаи Карпат шведский 9000 гуфтеста, бо савдо мешава. Бозор то 8500 нарх кадааст. Паталокш. Буқаи ояндадор. Буқаи навбатӣ, буқаи калони фарбе швед парода 13000 гуфтеста, бо савдо мешудааст. Бозор то 12000 нарх кадааст. Мана 12000 нархш кадааст. Будагиш нест. На буқаи навбатӣ мо буқаи калон харобтару яке хеле калон будааст. Нархш 11000. Бозор 10000 нарх кадааста. Озина 10000 да савдо кадааста, оли надодааст. Мана дута буқаи ёш 9000 будааст. Нархш 9000 гуфтеста, савдо мешава конечно. Бозор ҳар душам 7500 нарх кадааст. Ай 7000 то 7500 паталок бозор нарх кадааст. Тута буқачам кунҷора хурдага ина маълумаи худаш. Мана буқои савдошидагӣ нархи реални. Мана буқаи швед парода Карпат ина ҳози баракашид 86,600 сомон. Ина ҳози савдошид. Мана иша 13000 гуфт. 13000 да харидем гуфт иша. Мана иш бо калонтар сия 13000 харидааст.
Işe çan kadar xaridin aka? Alışa bunayı tutaş. Zbay. Taqalam ti. İşe ayı hafazor bolota kırıcı manayına. Meşe hardışa 16000 xarid است. İş 86 boşa ve iş hafazor 400 meşe onka meşe da. Nabukay nabati Пачай средний. Нахани мазор будаст бо савдо мешава. Бозор то 86 нарх кадаст иша. Мана бука. 86 бозор нарх кадаст. Мана букай навати букачай ёш ҳафтини мазор будаст нархш бо савдо мешава. 68 гуфтена? 67 бозор то 67 нарх кадаст. Ай қафош. Набукача. Дишо? Набукай навбати, букай сия. Ала будаст. 83 гуфтеста бо савдо мешава. Бозор то 78 нарх кадаст. 78 надодаст уна. На букай навбати букай Карпат. Швед порода. Дахни мазор будаст бо савдо мешава. Нахним кад бозора? 93 бозор нарх кадаст. Мана. Букай Карпат. Оянда дор. Габзанака. 917 706 888 38 харидоро боша марҳамат бо 10 таи дига ҳам хеле буқаи Карпат доштааст харидоро боша марҳамат но буқаи навбати 8000 будааст бо савдо мешава бозор то 8000 нарх кадааст буқаи Кабут қафош манаи 68 савдо шудааст мана фародошам бионшам нормални қафош камтар пастар будааст неки 68 савдо шудааст на буқаи навбати буқаи ёшо лекин гавдаш калон будааст пародоша бинемана устувона ғавс пародаина кушод ҳама ҷош бо 75 бозор нарх кадааст 75 7500 бозор нарх қилябман шо кизде буқаи навбати буқаи Карпат швед парода 11 гуфтена 11000 бо савдо мешава бозор 10150 нарх кадааст 10150 сомон бозор нарх кадааст амраи ҳамин буқа ишам 11000 гуфта истодааст бозор иша 9500 нарх кадааст миёнуш дароз устухонош камтар бориктару неки созай ана на буқачаи навбати буқаи ёш барои пастан 7500 будааст бо савдо мешава бозор паталок то 6500 нарх кадааст будагиш нест буни сизданма буям шу нарха ишам ҳамун нарх будааст қадшам пародашам як хел қариб ишам бозор ҳамун нарх на буқаи навбатимон нархш 10000 будааст бо савдо мешава аз панҷшанбе бозори Калхозобод мона 8000 бозор нарх кадааст оли надодааст бо савдо рафтааст оли
бухаи навбатӣ 8500 будааст. Боз савдо мешавад. Бозор то 74 нарх кардааст. Потолокаш 74. Ана бухачаи навбатӣ 65 будааст. Нархаш боз савдо мешавад. Ана калаш, ана айбараш бозор то 63 нарх кардааст. Ана бухача айқафош.